Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Топови ҷангори вазни нимёна UFC Колби Кофингтон чемпиони пешинаи вазни сабук Чарлз Оливейраро ба муҳориба даъват кард. Оливейра аз ман баландтар ва вазнинтар аст. Ин шахс вазни зиёд кам мекунад, то ин ки дар вазни сабук зидди рақибонаш бартарии зиёдтар дошта бошад. Ӯ рӯҳан суст аст, аз ҳамин сабаб ӯ ҷисман бартарӣ доштан мехоҳад. Ӯ яке аз он шахсоне ҳаст ки эълонҳои калон мекунад ва мегӯяд ки муҳорибаҳои калон барои мероси худ мехоҳад. Мегӯяд ки ба вазни нимёна баромадан мехоҳад. Хуб, ана имконияти ту Чарлз Оливейра. Ман аз ҳама муҳорибаи калон дар вазни нимёнаям ки ту гирифта метавонӣ. Чемпиони пешинаи UFC шоҳи Бразилия зидди шоҳи Майами ва ҷангвари дӯстдоштаи Доналд Трамп гуфтааст Кофингтон. Ва дӯстон бояд гуфт ки ин аллакай бори дуюм аст ки Кофингтон ба Оливейра визов дода истодааст ва айни замон ҳам Кофингтон ва ҳам Оливейра рақиб ва муҳорибаи таъиншуда надоранд. Оливейра дар муҳорибаи охирони худ зидди Арманд Сарукян шикаст хӯрда буд. Ана Кофингтон бошад дар муҳориба зидди Леон Эдвардс. Чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо боварӣ надорад ки Алекс Перейра Магомед Анкалаевро шикаст дода метавонад. Ма гуфта наметавонам ки Алекс Перейра дар сатҳи олист то он вақте ки ӯ бо чунин ҷанговар ба монанди Магомед Анкалаев муҳориба нагузаронад. Оё Алекс ҷангвари хуб аст? 100% бале, лекин ӯ гӯштингири ҳаматарафаи сахтро шикаст дода метавонад ё не? Чӣ гуна ӯ зидди ҷангваре меҷангад ки дар греплинг малакаҳои хуб дорад? Маҳз бо ана ҳамин сабаб Алекс Перейра номи Ҷон Ҷонсро намегирад. ӯ медонад ки Ҷонс малакаҳои даркорӣ барои ӯро шикаст доданро дорад. Аммо ба ҳар ҳол ман дар аввал дидан мехоҳам ки чӣ гуна ӯ бо Анкалаев меҷангад, гуфтааст Сехудо. Ва дӯстон, дар ҳақиқат Анкалаев ягона ҷангвари вазни ним вазнине ҳаст ки аз ҳама ғалабаҳои зиёди пайдарҳам дар ин вазн дорад ва аз ҳама гӯштини хуб дар ин вазн дорад ва ӯ дар тамоми карьераи худ танҳо як бохт дорад. Барои ҳамин аз ҳама зиёд Анкалаев сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. Лекин чӣ гунае ки мебинем чемпионҳои вазни ним вазнӣ номи ӯро намегиранд. Ижи Прохаска чемпион буд ва номи Анкалаевро намегирифт. Ҷамал Хил чемпион буд ва номи Анкалаевро намегирифт. Ва боз Перейра ӯ медонад ки аз ҳама зиёд Магомед Анкалаев сазовори муҳорибаи унвонӣ аст, лекин номи ӯро намегирад. шаби гузашта маълум шуд ки ташкилоти UFC ба ҷои Арманд Сарукян рақиби навбатии Ислам Махачев Майкл Чендлерро дидан мехоҳанд. Оиди чиз худи Чендлер хабар дода дар саҳифаи твиттери худ чунин суханҳо навишт: ба ман муҳориба зидди Ислам Махачев моҳи октябр пешниҳод карданд. Лекин агар ки Конор ангушти худро то моҳи сентябр соз карда тавонад, пас биёин ин корро дар майдони сфера ташкил мекунем. Аз ҳама чорабинии калон дар таърихи варзиш, навиштааст Чендлер. Ва боз ӯ илова карда навишт ки гӯштини кӯҳнаи амрикоӣ мизоу ҳар рӯз самбои шуморо зада истодааст Ислам Махачев, навиштааст Чендлер. Ва Махачев ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ту одами бабоварӣ, як нома аз хуҷаинат ва ту давида меоӣ. Ба чемпион рақиби ҳақиқӣ дар кор аст, навиштааст Махачев. Ва дӯстон, аз рӯи суханҳои Чендлер фаҳмида мешавад ки UFC барои Махачев рақиб кофта истодаанд ва ба ӯ чунин муҳорибаро моҳи октябр пешниҳод карданд. Лекин Чендлер муҳориба зидди Конорро интизор шудан мехоҳад. Ба фикри шумо дӯстон, рақиби навбатии Ислам Махачев кӣ шуда метавонад? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.